Номи Худованди ҷону хирад. Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Акнун омадем ба гуфтори 40-умини шоҳномаи безаволи ҳаким Абдулқосими Фирдавсӣ, гирифтани Қоран дижи Алононро. Ба Салм огаҳӣ рафт аз ин размгоҳ, ваз он тирагӣ кандар омад ба моҳ. Паси пушташ андар яке ҳисн буд, бароварда сар то ба чархи кабуд. Чунон хост, ки ояд бадон ҳисн боз, ки дорад замона нишебу фароз. Пас он гаҳ Манучер аз он ёд кард, ки гар Салм печид рӯй аз набард, Алонон дижаш бошад оромгоҳ, сазад гар бар ӯ бар бигирем роҳ. Ки гар ҳусни дарё шавад ҷои ӯй, касе нагсилонад зибун пои ӯй. Яке ҷой дорад сар андар саҳоб, ба чора бароварда аз қаъри об. Ниҳода зи ҳар чиз ганҷе ба ҷой, фиканда бар ӯ соя пари ҳумой. Маро рафт бояд бадин чора зуд, рикобу инонро бибояд бисуд. Чу андеша кард, он ба Қоран бигуфт, куҷо буд он розҳо дар нуҳуфт. Чу Қоран шунид он суханҳо зи шоҳ, чунин гуфт, ки меҳтари некхоҳ, агар шоҳ бинад зи ҷанговарон, ба кеҳтар сипорад сипоҳи гарон. Дари чораи ӯ бигирам ба даст, казон роҳи ҷангу асту зон роҳи ҷаст. Бибояд дурахши ҳумоюни шоҳ, ҳам ангуштари туру бо ман ба роҳ. Бихоҳам кунун чорае сохтан, сипаҳро ба ҳисн андар андохтан. Шавам ман ҳам акнун бадин тира шаб, бар ин роз бар ҳеҷ макшой лаб. Гузида зи номоварон 6000, ҳама кор дида, гаҳи корзор. Чу рӯи ҳаво гашт чун обнус, ниҳоданд бар кӯҳи Пил кус. Ҳама номдорони пархошҷӯй, зи хушкӣ ба дарё ниҳоданд рӯй. Сипаҳро ба Шерӯю биспурду гуфт, ки ман хештанро бихоҳам нуҳуфт. Шавам сӯи дижбон ба пайғамбарӣ, намоям баду муҳри ангуштарӣ. Чу дар диж шавам, барфарозам дурафш, дурафшон кунам теғҳои бунафш. Шумо рӯи яксар сӯи диж ниҳед, чу ман бархурӯшам, кашеду диҳед. Сипаҳро ба наздики дарё бимонд, ба Шерӯи шеравжану худ биронд. Биомад, чу наздики диж дар расид, сухан гуфту диждору муҳраш бидид. Бадӯ гуфт, ки аз назди Тур омадам, нафармуду то як замон дам задам. Маро гуфт: шав, сӯи дижбон бигӯй, ки рӯзу шаб орому хушӣ маҷӯй. Ту бо ӯ ба неку ба бад ёр бош, нигаҳбони диж бошу бедор бош. Гар ояд дурафши Манучеҳршоҳ, сӯи диж фиристад ҳаме бо сипоҳ. Шумо ёру бошеду нерӯ кунед, магар кон сипоҳи варо бишканед. Чу дижбон чунин гуфтаҳоро шунид, ҳамон муҳри ангуштариро бидид. Ҳамон гаҳ дари диж кушоданду боз, бидид ошкоро, надонист роз. Нигар, то сухангӯи деҳқон чӣ гуфт, ки рози дил он дид, ку дил нуҳуфт, ки рози дил он дид, ку дил нуҳуфт. Марову туро бандагӣ пеша бод, або пешамон низ андеша бод. Ба неку ба бад ҳарчи шояд будан, бибояд ҳаме достонҳо задан. Чу диждор бо Қорани размҷӯй Якояк ба бора ниҳоданд рӯй, яке бадсигол ва яке содадил, сипаҳбанд бар ҳар ҷой омода дил. Ба бегона бар меҳри хешин ниҳод, бидод аз газофа сару диж ба бод. Чунин гуфт бо бача ҷанги паланг, ки пурҳунар бачаи тез ҷанг. Надониста дар кор тундӣ макун, биандешу бингар зи сар то ба бун. Ба гуфтори ширини бегона мард, ба вижа ба ҳангоми нангу набард. Пажӯҳиш намою битарс аз камин, сухан ҳар чӣ бошад ба жарфӣ бубин. Нигар то яке меҳтари тезмағз, пажӯҳиш чун нанмуда дар кор нағз. Зи найранги душман накард ҳеч ёд, ҳисоре бадон гуна бар бод дод. Чу шаб рӯз шуд қорани размхоҳ, дурафше барафрохт чун гирду моҳ. Хурӯшиду бинмуду як як нишон, ба шерӯю гурдони гарданкашон. Чу шерӯю дид он дурафши каён, ҳаме рӯю бинҳод зи паҳлавон. Дари ҳисн бигрифту андар ниҳод, саронро зи хун бар сар афсар ниҳод. Ба як даст қоран, ба як даст шер, ба сар бар зи теғ оташу об зер. Чу хуршеду бар теғи гунбад расид, на онину диж буд, на дижбон падид. Яке дуд дидӣ сар андар саҳоб, на диж буд пайдо, на киштӣ бар об. Дурахшидани оташу бод хост, хурӯши саворону фарёд хост. Чу хуршеди тобон зи боло бигашт, ҳамон диж намуду ҳамон паҳи дашт. Бикуштанд зешон 12 ҳазор, ҳаме дуд аз оташ баромад чу қор. Ҳама рӯи дарё шуда қиргун, ҳама рӯи саҳро шуда руди хун.